Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Аввалан бахшиш, агар 1 дақиқа стоп кунед, подписаться ва лайка биҷиқен, бисёр мода поддержкаи хуб меша. Ва дар аэропорти Дамадед ва қарор дорем. Саволҳорам зиёд шид, звонокҳорам зиёд шид. Хостем пурра шумода маълумот расонем. Мегӯянд ки билет қимат шидагиай. Бале, ростай. Ҳозир худам омадам аэропорт Дамадед ва аввал пеши авиакомпанияи Урал ки официальни худаш пагаҳ да душанбе клуб арзонша пурсидам. ҳамин рӯзда худашда 200 000 рубл Урал компания, пагаҳ да 100 000 рубл, пагаҳи дигада бигем ки 70 чанд ҳазор гуфт. Ва баъдан пеши касаи 88 сомон айр рафтем то 26 нестай 27 да Москва душанбе 53 000 рубл. Барои ҳамон хабарҳое ки фаҳмидагиен ростай, бале нархҳои билет қимат шидагиай, вале бисёриҳо мода занг мезананд, октябр мепурсанд. Октябр мисол ҳастай 12 та 15 та 17 та меган дуруғае ки гуфтестиян ки билет 200 000 шидагиай, дуруғ нестай, ин ростай. Кадоми наздик боша биё аэропорт Дамадед ва ай худаш пурса, авиа каса худаш мега, вале фақат дастрочниё қимат шидагиай. Ай кадом сабаб хаи маълумае ки қонунҳои нав ки буромад, гражданино бисёрш буромадестиян ва як бора октябр, ай ҳозир бигем ба моҳи октябра, ба моҳи ноябра билетҳоро гирифтестиян ки уже қимат шидестай. Мисол чанд қай ки билета зиёд бигиранд, ҳамон қадар қимат мешава. Барои ҳамо гирифтестиян ва кадоме ки успед мекунад мегира, кадоме ки успед накард қиматтар дарёфт мекунад. Ва номерҳома дар ин видео намемонам. Дар ҳамин пара мемонам, дина бегаҳ скриншот кардагием ки 300 чанд та сообщение звонок успед намекунем. хафа нашавем, нагӯем ки мақсад дуруғара намебардора, рости успед намекунем. Дар ягон авиакасам наздик боша ё ки наздики ягон авиакасадам бошен, билетҳотона бигирен, хубтарай. Барое ки агар ки хеле зиёд гирифтан гира, билет арзон шиданаш мумкин нестай. Ва баъдан боя аэропорт ҳо мехӯрем ягон саволҳое ки баъдан дар ёдам зад, мегӯянд ки гражданино рафта тонистестиям. Бале, ҳамин рӯз рейс буд, ягон каса ягон чи нагуфтестаян, гражданини Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Россия ҳамаш рафтестай. Ва билетҳо ба ҳамаи шаҳрҳои Россия ба Тоҷикистон қимат шидагиай. Ва бисёриҳо мегӯянд ки ай Тоҷикистон омаданам ҳамин хел шидагиай. Не, ай Тоҷикистон омадан набарод арзон шидестай ки 15-16 000 рубл. Агар ки барвақттар бигирен, хай бо занг мезанем мепурса. Ака айни замон намедонам да ҳамаи звонокҳо успед намекунем, бо навигариҳо шава шуморо хабаррасон мекунем. як бори дигам як лайк, як подписация шава, поддержкаи хуб меша мода. Боқи паноҳи Аллоҳ, худтон эҳтиёт кунед, дар паноҳи Аллоҳ бошед.